дуруд дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони футболи толорӣ, ҳама шуморо ба тамошои бозии марказии даври шашуми серия Про 2018 ё худ Лигаи касби футзали Тоҷикистон даъват менамоем, ки мобайни дастҳои Сорокомпания шаҳри Душанбе ва Сипари шаҳри Хуҷанд доир мегардад. Дар ҳақиқат ҳам бозии ҷолиб ва дидани сурат хоҳад гирифт, чунки ҳар ду даста то ин дам ягон мағлубияте надорад пас аз доир намудани 5 дидор. Чи дастаи Сипари шаҳри Хуҷанд, чи дастаи Сорокомпания шаҳри Душанбе дар ҳисоби хеш 5 ғалабагӣ доранд ва ягон маротибаи мағлуб нагаштанд. Нахуз биёед ба ин ҳуҷум мутаваҷҷеҳ шавем, ки Сипар ба ҳуҷум мегузарад. Зарбам зада шуд ҷониби дарвоза ва худи ҳамон лаҳза ҳуҷуми ҷавобии дастаи Сорокомпанияро мушоҳида карда истодем. Дӯстони азиз, туб рабоид дар ҷои футболбозони шаҳри Душанбе ва дар инҷо мебинем, ки туб аз ҳудуди майдон берун мешавад. Зарбаи кунҷӣ аст ба нафи дастаи Сорокомпания ва пас аз ин зарбаи кунҷӣ, албатта агар ки фурсат пайдо гардад, шуморо бояд ин дастҳо шинос мегардонам, чун бозии марказӣ аст, пуршиддат ва шадидияти баланд сурат хоҳад гирифт. Ба ҳамин хотир фурсат камтар мегардад, то дар дақиқаҳои нахуст шуморо бо ҳайати дастҳо ошно бисозам ва акнун метавонам шуморо бо ҳайати пурраи дастҳо ошно бинамоям ва баъдан албатта бо он панҷгонае ки аз дақиқаҳои нахуст ба майдон ворид гардиданд, онҳоро ҳам ба шумо албатта ки ирӯа хоҳам кард. Дастаи Сорокомпания, ҳайати мукаммали ин даста чунин аст: Муродулло Аликулов, Фирӯзбек Муродов ва Хушбахт Исоев се дарвозабон ҳастанд дар феҳристи футзалбозоне ки барои ин бозӣ номнавис гардиданд. Баъдан Файзали Сардоров рақами 5, Муҳаммад Шарипов рақами 12, Мамадали Намозов рақами 9, Соибов Ҷон Расулов рақами 17, Алиҷон Ҳабибуллоев рақами 18, Фирӯз Сангов 11, Рамунали Шарипов 13, Утамшо Раҳмонов 4, Акбар Уртуқов рақами 10, Сиёвуш Қаюмов рақами 7, Муҳаммад Раҷабов рақами 8 ва Носим Шарипов рақами 14. Сармураббии дастаи Сорокомпания Байраб Воидов ва бозам як футзалбози дигари дастаи Сорокомпания, албатта ки Шафқат Ҳалимов мебошад, бисёрам футзалбози моҳир ва маҳорати баланддоштаи ин даста. Дастаи Сипар имрӯз бо чунин ҳайат ба Душанбе ташриф овардааст. Бибудов Шура таҳти рақами 1 дар дарвоза аст. Фирӯз Юсуфзода рақами 16, баъдан Дилшод Саломов рақами 14, Парвиз Раҳматов шумораи 10, Умед Кӯзиев рақами 12, Собир Гуляков рақами 11. биёед ба ин ҳуҷум мутаваҷҷеҳ шавем. имконияти хеле хубе гозанӣ ва гол! Дар дақиқаҳои аввали дидор дастаи Сорокомпания ба пеш мебурад. Дӯстони азиз, ҳисоби бозӣ 1-0 мегардад ва Сиёвуш Қаюмов муаллифи гол мегардад аз ҳайати дастаи Сорокомпания ва ҳисоби бозӣ 1-0 мегардад. маз Сиёвуш Қаюмов шумораи 7 дастаи Сорокомпания тавонист ки дастаи хешро ба пеш барорад. Ман то ҳанӯзам ҳайати пурраи дастаи Сипарро ба шумо шинос накардам. Баъдан рақами 18 Мирзорауф Умаров аст, рақами 8 Иқбол Воситзода, инам яке аз футзалбозони бомоҳоратарини кишвар ва ҳамчунин дастаи Сипар ки аз шумораи ё худ аз рӯи системаи гол ҷамъи пас дар зинаи аввал айнӯ қарор дорад. Аз рӯи ин система 16 имтиёз дорад Иқболи Воситзода аз дастаи Сипар. Баъдан таҳти рақами 25 бошад Ризопур Мерони дар ҳайати дастаи Сипар бозӣ дорад. Зарба аст фосилаи дур, маз Ризопур Мерони буд ки зарбаи хешро ҷониби дарвозаи Муродулло Аликулов равон кард. Маз замин дарвозабон айнёл дар дарвозаи дастаи Сорокомпания қарор дорад ва сармураббии дастаи Сипар, дӯстони азиз, Бенямин Иқболӣ. бозам як ҳуҷуми дигари дастаи Сорокомпания ва албатта ҳайати мукаммали ҳарду дастаро ба шумо шинос кардам. Дӯстони азиз, ва акнун мутаваҷҷеҳ мешавем, ки панҷгонаи аввале ки сармураббиён ба он мутаваҷҷеҳ шуданд киҳо мебошанд, мебинем ки дар дарвозаи дастаи Сорокомпания шумораи 2 Муродулло Аликулов аст. Аллакай тағйирот ворид мегардад дар ҳайати дастаи Сорокомпания. Албатта ин футзал аст, тағйиротҳо дар ин ҷо хеле ҳам зиёд ба чашм хоҳанд расид. Файзали Сардоров яке аз футзалбозони бо маҳоратарини ҷумҳурӣ ва бояд қай карда шавад чи Файзали Сардоров ва чи Фирӯзбек Муродов ки дар Қирғизистон ҳурнамоӣ карда буданд. бозам дигар бора ба ватан
баргаштанд. Фирузбек Муродов дарвозабони тими мунтахаби кишвар мебошад. дарвозабони бо маҳоратарини кишварам гӯем иштибоҳ нахоҳад буд. як ҳуҷуми дигари дастаи Сорокомпания ва бозам зарба аз фосилаи дур ва ту ба аз ҳудуди майдон берун мешавад. дар маҷмӯъ чӣ мухлисони дастаи Сорокомпания ва чӣ мухлисони дастаи Сипар дар маҷмаи варзише ки бози дар ин ҷараён дорад хелеам зиёд ҳастанд. дар маҳаллаи 46 пойтахти кишварамон дар маҷмаи варзиши кумитаи андоз ки ин дидор баргузор гашта истодааст. албатта мо шумо медонем ки бозӣ дар ҳақиқатан ҷолиб ва дидани сурат хоҳад гирифт. бояд қайд карда шавад ки пеш аз ин дидор ду бозии дигар дар доираи даври мазкур дар доираи даври шашум балакай ба хотимаи хеш расиданд ки бошад бозии дастои Артиш ва Самандар, ҳамчунин Сино ва Карон мебошад. бозум як ҳуҷуми дигари дастаи Сорокомпания бенатиҷа хотима меёбад ва дастаи Сипар айнол талош дорад ки ба ҳуҷум гузарад, аммо ба ин чиз даст намеёбад. аз пой меафтонанд Ризопур Меҳрониро дар наздикии маркази майдон ва қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. манзарат ин албатта ки Ризопур Меҳронӣ набуд. Ризопур Меҳронӣ дар дастаи Сипар бозӣ дорад. ин аз дастаи Сорокомпания буд. Раҳмоналӣ Шарипов ки қоидаи бозӣ бар муқобили ӯ вайрон гардид. зарба аз фосилаи дур дар иҷрои футзалбозӣ дастаи Сорокомпания ки хелам бо сурати баланд ҷониби дарвоза равона гашт Файзали Сардоров, аммо зарбаи ӯ то ба дарвоза нарасид. бозам аз ауту ба бозӣ ворид кардан футзалбозони Сорокомпания бисёр муваффақ майдондорӣ менамоянд. давоми дақиқаҳои аввал шоирдони Пайрав Воҳидов имконияти навбате метавонад барои дастаи Сорокомпания бошад, аммо қоидаи бозӣ вайрон гардид. албатта давоми дақиқаҳои аввал мо шумо фаъолӣ аз футзалбозони дастаи Сорокомпанияро мебинем. айни ҳол албатта дар кишвар ду қувваи асосӣ дар футзал ҳастанд. ин ҳам бошад дастаи Сорокомпания ва Сипар маҳсуб меёбанд. ҳамчунин дастаи Равшани шаҳри клубам то андозаи даъвои ба ин натиҷаҳо расиданро дорад. аммо бозӣ имрӯза нишон хоҳад дод ки дастаи Сорокомпания дар кадом сатҳ қарор дорад ва дастаи Сипар сатҳаш дар кадом ҳолат аст. ва дар ҳамин фурсати муносиб бояд ба шумо бигӯям дӯстони азиз ки дастаи Сипар ҳамчунин дар Лигаи Чемпионои Осиё ҳам Тоҷикистонро намояндагӣ хоҳад кард ва бояд ин даста тамоми кӯшиш ҷаҳду такопуву талош бинамояд то бозии беҳтаринро нишон бидиҳад ва аз Тоҷикистон як намояндагии ҷолибе дар сатҳи байналмилалӣ дошта бошад. айни ҳол дастаи Сипар бо туп қарор дорад. тупро аз даст медиҳанд футболбозони даста ва зарбаи Файзали Сардоров аз фосилаи дур бисёрам зарбаи нишонраси футзалбози тими мунтахаби кишвар ки аз фосилаи дур зада шуд. албатта мо шумо бозиҳои Файзали Сардоровро дар ҳайати тими миллӣ хеле хуб дар хотир дорем ки чӣ гуна дар арсаи байналмилалӣ нангу номи Тоҷикистонро албатта ки баланд ҳам бардоштааст ин футзалбоз. ва албатта мо шумо ҳам аз чунин футзалбозон аз Файзали Сардоров, Фирузбек Муродов, ҳамчунин Шавкат Алимов ки дар ҳайати дастаи Сорокомпания ҳамчунин бозӣ менамояд. иқболи Воситзода аз дастаи Сипар ки дар навсимин соли бисёр бозӣ ҷолибро нишон медиҳад. умедҳои калон дорем ва дар дидори имрӯза мо шумо албатта мушоҳида хоҳем кард ки кадоме аз ин бозигарон дар баробари чунин рақиби сарсахт ё худ рақиби ба худ баробарвазн бозии ҷолибро нишон дода метавонад. айни ҳол дастаи Сипар бо туп қарор дорад тавассути канори майдон. Парвиз Раҳматов бо туп қарор дошт, аммо тупро аз даст дод. худи ҳамон лаҳза бозам футзалбозони Сорокомпания назорати тупро ба худ гирифтанд ва ба ҳуҷум гузаштанд. маз Шавкат Алимов буд ки мехост талош бинамояд. Файзали Сардоров ба назарам дар замин уфтааст, каме ҷароҳатам бардоштааст. ба ёрии таъҷили духтуронам ниёз пайдо кардааст. Файзали Сардоров дар рақобат бо футзалбози дастаи Сипар усе бардошт ва айни ҳол дар замин уфта кӯмаки духтуронам ба ӯ расида истодааст. ва гуфтаем Артиш Самандар ва Сино Карон бозии хешро дар дораи даври мазкур аллакай сомон доданд ки Самандар дар навсимин сола аввалин маротиба тавонист ки ғалаба ба даст биёрад бо ҳисоби 8-7 бар дастаи Артиш Самандари шаҳри Тумсузода. ғалаба намуд. бозии бисёр пуршида ҷарён гирифт ва танҳо бо таносуби як гол тавонист дастаи Самандар аз ғалабаи хеш истиқбол бинамояд.
айни ҳол бошад дастаи Сипар бо туп қарор дорад, имконият аст бари давом будани ҳуҷума бубинед чӣ гуна Файзали Сардоров фишор меорад, аммо ин фишори ӯ ба ягон чӣ намеорад, чунки футзалбозони дастаи Сипар ба нимаи майдони ҳариф тавонистанд ки гузаранд. Ба фарқ аз дастаи Сорокомпания ки мушоҳида карда будем, танҳо Файзали Сардоров фишор меовард. Дастаи Сипар давоми дақиқаҳои охир кӯшиш дорад ки бо қувваи баланд фишор биёрад ба футзалбозоне ки дар хатти ақиби дастаи Сорокомпания қарор доранд. Файзали Сардоров ба бозам як зарбаи дигару бозигузори хеле ҳам ҷолибро нишон доданд. Файзали Сардоров бо ҳамроҳи ҳамдастаи худ имконияти навбатӣ метавонад барои дастаи Сипар бошад тавассути Камнор ва Собир Гуляков ки ин футзалбозам яке аз номдортарин дар кишвар аст. Тавассути канори рост ба ҳуҷум гузашт. Мехост албатта ки партов менамояд ба ҷониби местагони хеш, аммо партовташ то ба футзалбозони тими Сипар нарасид. Бозам як аути дигар ба нафи шогирдони Бенямини Иқболӣ, санмураббии дастаи Сипар, маз ҳамин мутахассис аст. Резо Пурмерони буд ки аз аут мехост бо партовдаш ҳамдастагони дигари худро дарёфт менамояд, аммо ба ин чиз ноил нагардид. давоми дақиқаҳои аввал бозии сурати хеле ҳам баланд дошт. айнол мебинем ки бозӣ каме оромтар ҳам гашт ва ин чиз бо шарофати футзалбозони дастаи Сипар аст. аммо айни ҳол Соро ба ҳуҷум мегузарад ва ма Собир Гуляков буд ки тавонист ин фурсатро рафт бинамояд. дар фурсати охир тӯбро Собир аз назди пояҳои рақиб дур намуд, вагарна як ба як футзалбози дастаи рақиб ба ҳуҷум мегузашт ва метавонист муваффақ ҳам бигардад. Шавкат Алимов аз аут партовтиҳу зарба аз фосилаи дур дар иҷрои Раҳмонали Шарипов, аммо ин зарба суруғаи хешро дарёфт накард. бозам тӯбрабоид дар ҷои футзалбозони дастаи Соро, имконияти навбатӣ, зарба аз фосилаи дур ва дарвозабон Асан ба Бибуров Шурат, дарвозабони бисёр боморати дастаи Сипар ки моз бо шарофатию айни ҳол ҳисоби дидор танҳо 1-0 аст, чунки навбат ба навбат зарбаҳои хеле ҳам қавӣ ва нишонрас ба дарвозаи ӯ раво мегарданд, аммо аз удаи ҳар як зарбае ки футзалбозони рақиб ба ҷониби дарвозаи раво мегардонанд, Шурат бо сарбаландӣ баромада истодааст бар муқобили Шавқат Ҳалимов. Қоидаи бозӣ дар наздикии маркази майдон вайрон мегардад ва садошта ки доварам баланд гашт. бояд соли доваронро ҳам ба шумо шинос бинамоям. Сатторов Суҳроб ин дидорро қазоват менамояд ва ба он Берӯз Муртазоев ҳамчунин аз канори дигар доварони бозӣ имрӯза шумурда мешаванд. корти зардам дар ин ҷо нишон дода шуд ба футзалбози дастаи Сипар, агар иштибоҳ накунам ба Парвиз Раҳматов. маз ба ҳамин футзалбоз Сатторов Суҳроб корти зардро нишон дод. бар муқобили Шавқат Ҳалимов мебинем ки қоидабозӣ вайрон гардидааст. ин футзалбозам ба кӯмаки духтурон ниёз дорад ва мебинем ки аз дақиқаҳои нахуст бозӣ шадидияти баланд дорад. чанде қабл мушоҳида карда будем ки чӣ гуна Файзали Сардоров дар замин уфта буд. ин футзалбозам ба кӯмаки духтурон ниёз пайдо кард ва айни ҳол бошад Шавқат Ҳалимов ҳам аз ҷой бармехезад ва бозиро идома дода метавонад. гуфтем ки дастаи Сипар ва Сорокомпания албатта ду дастае ҳастанд ки дар 5 даври қаблӣ ягон мағлубият надоранд. ҳар ду даста бисёра муваффақ вайнодорӣ карданд дар оғози чемпионат. муддаёни асосӣ бари қаҳрамонӣ дар мавсими сол ҳам аз ҳамин ду даста шумурда мешаванд. пас аз он ки дастаи Дисинвест барам хӯрд, аз ҳамин ду даста муддаёни асосӣ ва фаворитҳои асосии серияи 2018 шумурда мешаванд. ҳар ду даста 5 ғалабагӣ доранд дар ҳисоби хеш, аммо айни ҳол дастаи Сипар дар зинаи аввал қарор дорад. дастаи Сорокомпания дар зинаи дуввум аст. аз рӯи нишондодҳои иловагӣ дастаи Сипар дар зинаи аввал аст ва албатта ғолибият дар дидори имрӯза метавонад бозам дастаро дар садри ҷадвал тағйир бидиҳад. агар дастаи Сорокомпания муваффақ бар он бигардад ки дар дидори имрӯза ғалаба бинамояд, пас маз ҳамин даста ба садри ҷадвал хоҳад баромад.
имконият барои дастаи Сипар. Зарба зада мешавад ҷониби дарвозаи худ партофт ҳам буд дар иҷрои Дилшуд Салумов. ки нулат ба натиҷа анҷом меёбад. Сиёвуш Қаюмов. Талошиу партофт ба канори дигар карда мешавад, аммо аз канори дигар ягоне аз футзалбозон натавонистанд ки ба то бирасанд. Бозӣ бо суръати хеле ҳам баланд ҷараён дорад дӯстони азиз. Аллакай ки аз шурӯи дидор 8 дақиқа сифарӣ гардидааст. қариб нисфи бозӣ мо шумо пай ҳам набурдем. Ин албатта танҳо аз он далолат медиҳад ки дастаҳо дар ҳақиқат ҳам футзали бетанинро ба марзи тамошои мо шумо мегузоранд. Дигар хел наметавон бошад, чунки ду дастаи беҳтарини кишвар дар майдон ҳастанд ва аз ҳунаро маҳорати хеш албатта ки моро бархурдор намуда истоданд. имконият аст барои дастаи Сипар. мебинем ки бар истисно як футзалбоз ҳамаи дигарон дар хати ҳамла қарор доранд ба истиснои Комёб Зоҳир ки ба он фишор меорад Сиёвуш. дигар футзалбозони дастаи Сипар дар нимаи майдони ҳариф қарор доштанд ва қоидаи бозӣ вайрон гардидааст. садои штаки доварам баланд гашт. маз Комёб Зоҳир шумораи 23 дастаи Сипар қоидаи бозиро вайрон кардааст. Сиёвуш дар назди тӯб қарор дорад аз дастаи Сорокомпания. бозигузорӣ карда мешавад ин ҳолат. партоф ба канор. аз канор бозигузорӣ хеле ҳам ҷолиб дар ҷои футзалбозони Сорокомпания. қоидаи бозӣ вайрон нагардидааст. берӯз Муртазоев аз канори дигар ишора дорад. бозӣ ҷараён дорад ва айни ҳол садои штаки довар баланд гардид. албатта барои доварони бозӣ имрӯза Саттор Суров ва берӯз Муртазоев ҳам ин дидор хеле мушкил хоҳад буд, чунки бо суръати баланд ҷараён дорад. бо ин партофти хеш Бибуров Шурат дар хати ҳамла ҳамсагони худро ҷустуҷӯ мекард бахусус Парвиз Раҳматовро ки қарор дошт дар хати ҳамла, аммо тӯб то ба ӯ намерасад. маз Парвиз Раҳматов айни ҳол аз кунҷи майдон бозигузораи навбатиро шурӯъ кард. Зоҳир Комёб бо тӯб қарор дорад. партоф имконияти навбатӣ ва бозам садоштаки довар баланд мегардад. бале Саттор Суров садоштаки хешро баланд кард, чунки қоидаи бозӣ вайрон гардид. бар муқобили Ризопур Меронӣ. вазъияти хеле хуби стандарти аст. медонем ки дар ҳайати дастаи Сипар футзалбозоне ҳастанд ки метавонанд аз ин фосилао ҳатто зарбам ҷониби дарвозараво мегардонанд, аммо фосила хеле ҳам дур аст. бояд ба ин чиз иқрор шуд. фосила дур аст. дарвоза дар футзал танҳо 3 метрро ташкил медиҳад. ба мин хотир бозигузорӣ карда мешавад ин ҳолат. Ризопур Меронӣ зарбаи ӯ аст фосилаи дур. Комёб Зоҳир иддао дорад ки бояд Ризопур Меронӣ партоф мекард, аммо Ризопур Меронӣ ба қарори зарбазанӣ омад ки баъдан ин зарба ба партофти кунҷӣ овард. Комёб Зоҳир айни ҳол тамоми футзалбозони Сипар дар нимаи майдони ҳариф қарор доранд. Ризопур Меронӣ метавонад тавассути дарвозабон ҳам бозӣ намояд дар ҳамин ҳолат, чунки фишор хеле ҳам зиёд аст нисбати ӯ ва акнун тӯб аз даст меравад ва футзалбозони дастаи Сорокомпания онро ба даст оваранд. ҳангоме ки бозигарони дастаи Сорокомпания ба тӯб соҳиб мегарданд, худи ҳамон лаҳза талош мекунанд ки ба ҳуҷум гузаранд ва аз бозигузорӣ ва комбинатсияҳои ҷолиб истифода карда аз футзалбозони дастаи Сипар мегузаранд. аммо бояд эътироф кард ки футзалбозони дастаи Сипар ҳангоме ки соҳиби тӯб мегарданд, аз ҳама ақиб Комёб Зоҳир ва Ризопур Меронӣ қарор мегиранд. дигар футзалбозон дар наздики дарвозаи худ ҷаримагоҳи дастаи Сорокомпания қарор мегиранд, аммо ин ду футзалбозе ки аз ақиб ҳастанд наметавонанд ҳамсагони дигари хешро дарёфт бинамоянд бо партофти худ, чунки дигар футзалбозон хеле хуб бар муқобили онҳо рақобат бурда истоданд. албатта дар мавриди футзалбозони дастаи Сорокомпания ҳарф мезанам ки айни ҳол ба ҳуҷум мегузаранд. тавассути канори рост партофтам гардид ба маркази хати ҳамла ки дар он ҷо Сиёвуш Қаюмов қарор дошт, аммо партоф то ба ӯ нарасид ва дар ин ҷо мебинем ки ҳатто зарбаи кунҷӣ ҳам дода намешавад. вазъияти стандартӣ маҳз ба нафи дастаи ба нафи дастаи Сорокомпания аст. дӯстони азиз, зарбаи кунҷӣ будааст ва манам аз нигоҳи аввал дар ҳайрат мондам ки чӣ гуна дар инҷо зарбаи кунҷӣ нест. бозигузорӣ карда мешавад ин ҳолат. зарбаи Файзали Сардоров бисёр ҳам вақт бозигузори ҷолиб истифода карданд.
футзалбозони Сорокампания ва Фазали Сардоров бозам дигар бо раис bod кард. Баричи уро яке аз бозигарони беҳтарин ва стораҳои дурахшонтарин дар футзали тоҷик мешуморад. Резопур Мерони бозам як стораи дигари футзали тоҷик айни ҳол бо туп қарор дорад. Ин легионери дастаи Сипар. аз канори дигар Комёб Зоир аст. Маз туп ба ҷониби равона карда мешавад. Фазали Сардоров рақобат мебарад. бисёрам бозигузори ҷолибро нишон дод. Комёб Зоир аммо тупро аз даст медиҳанд футзалбозони дастаи Сипар ва Сорокампания ба ҳуҷуми хеш мегузарад. бозам бозигузори хеле ҳам ҷолиб, аммо ин навбат Шавкат Ҳалимов натавонист аз партовти ҳамдастаи хеш истифода бинамояд. Муҳаммад Шарипов буд ки мехост бо партовти худ Шавкат Ҳалимовро дарёфт созад. бозам ба кӯмаки духтурон ниёз пайдо месозад футзалбози дастаи Сипар. ин навбат ки дар ҷаримагоҳи худ дар замин муфта аст. агар иштибоҳ накунам ин Дилшод Саломов аст. мазамин футзалбоз айни ҳол дар замин муфта ба кӯмаки духтурон ниёз дорад, аммо аз ҷо бармехезад ва бозам бозиро идома дода метавонад. албатта гуфтаем ки рақобати ду дастаи беҳтарини кишвар аст ки футзалро намояндагӣ мекунанд ва яку як бора агар ба ҷадвали нишонзанҳо назар биандозем, 4 футзалбоз аз ҳайати ҳар ду даста дар зинаҳои аввал қарор доранд ва дар зарфи 5 даври аввал голҳои хеле зиёдеро ба сама расониданд. аз ҷумла Сиёвуш Қаюмов аз Сорокампания бо 9 голи хеш дар яке аз зинаҳои аввалтарини ҷадвали нишонзанҳо қарор дорад. дар зинаи саввум агар дақиқтар ҳарф бизанем, Умед Кузиев ҳам 9 гол дорад дар баробари Қаюмов Сиёвуш аз дастаи Сипар. яъне ду футзалбози дастаи Сорокампания ва Сипар дар ҳисоби хеш 9 голӣ доранд ва имрӯз ин ду футзалбозам бари шумораи голҳоро бештар кардан рақобат хоҳанд кард ва маз бари ҳамин чиз айни ҳол Муҳаммад Шарипов талош кард то ин футзалбозам шумораи голҳои хешро бештар бигардонад. зарбаам зад ҷониби дарвоза, аммо зарбааш бенатиҷа анҷом ёфт. ҳамчунин аз Сорокампания Шавкат Ҳалимов ҳам дар ҳисоби хеш 9 гол дорад ва Намозов Муҳаммадалӣ дар ҳисоби худ 6 гол дорад аз дастаи Сорокампания. яъне бештар футзалбозони дастаи Сорокампания дар задани голҳо муваффақтар ҳастанд. тайм-аут гирифта мешавад. бештар гуфтем футзалбозони дастаи Сорокампания муваффақтар ҳастанд дар задани голҳои зиёд. бахусус гуфтем Сиёвуш Қаюмов 9 гол, Ҳалимов Шавқат 9 гол ва Намозов Муҳаммадалӣ дар ҳисоби худ 6 гол дорад. ва Сиёвуш Қаюмов бозам имрӯз тавонист ки як голи дигарро ба самар бирасонад, ки ягона гол то ҳамин дақиқаҳо маз ҳамин голи Сиёвуш Қаюмов аст ва ин футзалбоз тавонист шумораи голҳои хешро акнун ба 10 то бирасонад. бо Раимов Қурбон аз дастаи Равшан шумораи голҳои худро Сиёвуш баробар кард. айни ҳол ин футзалбозон дар зинаи аввалро бо ҳам тақсим менамоянд, чунки Раимов Қурбон аз дастаи Равшан ва Хоҷаи Баҳодур аз дастаи Садовая ва ҳамчунин акнун бо ин голи хеш Сиёвуш Қаюмов ҳам шумораи голи худро ба 10 баробар мегардонад. яъне яку як бора се футзалбоз дар ҳисоби хеш айни ҳол 10 гол доранд. аммо бояд қайд карда шавад ки Сиёвуш Қаюмов дар дуни нӯза метавонад шумораи голҳои хешро бозам зиёдтар ҳам бигардонад. ва аз Раимов Қурбон ва ҳамчунин Хоҷаев Баҳодур аз дастаи Равшан ва Садовая шумораи голҳои хешро бештар бигардонад. вазъияти стандартӣ аст ба нафи дастаи Сорокампания. яку як бора се футзалбоз дар назди туп
қарор доранд ки ном бошанд Файзали Сардоров, Рамонали Шарипов ва ҳамчунин Фирӯз Сангов. биёед мушоҳида бидамоем ки ин ҳолат бо чӣ анҷом хоҳад ёфт. бозигузори хеле ҳам ҷолиб. Файзали Сардоров натавонист ки ба тӯб расад ва контрамлаи дастаи Сипарро мушоҳида накардем. Айнёл корти зард ба Файзали Сардоров нишон дода мешавад. Бари он қоираваронкуне ки онро судир кард, ин чизро бояд эътироф кард, чунки футзалбози дастаи Сипар метавонист 1-1 бо дарвозабони дастаи Сипар барояд, аммо Файзали Сардоров қоидабозиро вайрон кард ва ҳаракати бозигари рақибро қатъ намуд. бари ҳамин чиз бо корти зард Файзали Сардоров ҷазб шуд. Комёб Зоҳир Айниёл бо тӯб қарор дорад ва бозам бинед дӯстони азиз ки чӣ гуна мавқеи дурустро ишғол менамоянд футзалбозони дастаи Соро Компания ва ягон мавқеи озод нест барои футзалбозони Сипар. Маз Собир Гуляков буд ки як зарбаеро ҷониби дарвоза равон кард. албатта ки ин футзалбоза мушоҳида кард ки ягон незонистагони дигари озод нестанд бари қабул намудани тӯб ё худ зарбаеро ҷониби дарвоза равон кардан. ба ҳамин хотир ба қарори зарбазанӣ омад ва бояд қайд карда шавад ки зарбаҳо аз фосилаи дур дар иҷрои футзалбозони дастаи Сипарам хеле кам мушоҳида менамоем. футзалбозони дастаи Соро Компания аз ин тактика хелеам ҷолиб истифода мекунанд, чунки чанде қабл мушоҳида карда будем ки чӣ гуна Файзали Сардоров зарбаи хешро ҷониби дарвоза равон кард. ҳамчунин Шавкат Алимов ҳам чанд маротиба дарвозаро нишон гирифт. Умед Кузиев натавонист ҳуҷумро идома бидиҳад ва бозам дастаи Соро Компания ба ҳуҷуми навбати худ мегузарад. Партов ба канор карда мешавад. Файзали Сардоров дар ётаи Умед Кузиев қарор гирифт. як бора ду футзалбози беҳтарини кишвар дар ин дуэл бо ҳам бархӯрданд ки бо вазъияти стандарти хотима ёфт. Файзали Сардоров бубинед ту ҳанӯзам фишор меорад бо Умед Кузиев рақобатю. Умед Кузиев бо сарбаландӣ тавонист аз уда ин фишор барояд ва бозам қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Умед Кузиев сурати хешро баланд кард ҳангоме ки Файзали Сардоровро паси сар гузошт. ҳамчунин ин бозе ки мо ба шумо тамошо дорем рақобати футзалбозони алоҳида ҳам ҳаст, чунки дар ҳайати ҳарду даста футзалбозони беҳтарине ҳастанд ки бархе аз онҳо дар ҳайати тими мунтахаб бозӣ менамоянд, бархе аз онҳо албатта ки не мехоҳанд ба ин чиз даст ёбанд ва албатта бар ин чиз талош доранд то муваффақ бигарданд ва аз худ номеро бароварда бошанд. бозам як вазъияти стандарти дигар. ин навбат дар назди тӯб Комёб Зоҳир қарор дорад. зарбаю ва гол аст. бале аз нигоҳи аввал чунон ба назар расид ки тӯб ба сутуни дарвоза бархӯрда ба гол анҷом наёфт, аммо ин танҳо фиреби чашм буд, чунки тӯб ба тури дарвоза ворид гашт ба оҳане ки дар даруни дарвоза қарор дорад. маз ба ҳамон оҳан бархӯрда аз даруни дарвоза яъне ки берун гардид. ҳисоби бозӣ дӯстони азиз 1-1 мегардад ва бозӣ бозам ҷолибу диданитар мегардад, чунки ду дастаи беҳтарин ҳисоби дидоро 1-1 намуданд. бори дигар идовар мешавам ки аз дастаи Соро Компания Сиёвуш Қаюмов ба задани гол даст ёфт ва айниҳол бошад аз дастаи Сипар Комёб Зоҳир аз вазъияти стандарти. агар иштибоҳ накунам бо сабаби барзиёд гардидани қоираваронкуниҳо маз чунин вазъияти стандарти гузошта шуд ки бо гол анҷом ёфт. албатта шумо хеле хуб медонед ки дар футзал агар шумораи қоираваронкуниҳо аз 5 бештар бигардад ин ба чӣ оварда мерасонад. Файзали Сардоров айнол бо тӯб қарор дорад. дар ётаи се нафар қарор мегирад ва хелеам бозигузорӣ ҷолиб бар муқобилу қоидаи бозӣ вайрон мегардад ва ин зарбаи ҷаримавӣ аст ба нафи дастаи Сипар. дар ҳақиқат ҳам дар ётаи шумораи зиёди футзалбозон қарор гирифт. Файзали Сардоров аммо ин чизоро дар ғафлат нагузошт, тавонист онҳоро паси сар гузорад ва барои онҳо дигар чизе намонд ғайр аз вайрон намудани қоидаи бозӣ.
маз Файзали Сардоров дар назди топ қарор дорад, ҳамроҳ бо Фирӯз Сангов ҳам дар ҳамин мавқеъ аст. метавонанд бозам аз бозигузори ҷолиб истифода кунанд. ин зарбаи озод нест, зарбаи ҷаримавӣ аст. метавон зарбаи мустақим равон кард ҷониби дарвоза ва зарбаи мустақимро ҳам Фирӯз Сангов равон кард ҷониби дарвоза, аммо зарба аз болои дарвоза аз майдон бирӯ шуд. албатта дӯстдорони футзал, он нафароне ки футзалро пайгирӣ менамоянд, хеле хуб фарқият миёни зарбаи озод ва зарбаи ҷаримаваро дар футзал медонанд. футзалбозе ки дар наздикии зарбаи ҷаримавӣ қарор дорад, метавонад мустақиман ҷониби дарвоза зарба равон бинамояд. айнол Ризопур Меронӣ бо тӯб қарор дошт, талош кард бари ҳуҷуми навбатӣ, аммо бозам футзалбозоне ки дар хатти ақиби дастаи Сорокомпания қарор гирифтанд, нагузоштанд ки Ризопур Меронӣ ҳаракати хешро то ба дарвоза идома бидиҳад. зарбаи кунҷӣ аст. Умед Кузев айнул бо тӯб қарор дорад. бозигузори футзалбозони Сипар дар кунҷи майдон ки бидуни ягон натиҷа хотима меёбад ва дастаи Сорокомпания ба ҳуҷуми навбати худ мегузарад. Фирӯз Сангов партофти ӯ ва албатта ки бо ин партоф Фирӯз мехост Файзалиро дарёфт бинамояд. пас аз он ки аз кишвари ҳамҷавори мо аз Қирғизистон Фирӯз Бекмуродов ва Файзали Сардоров баргаштанд. Файзали Сардоров дар як дидор ширкат варзида буд, аммо Фирӯз Бекмуродов бо сабаби он ки ҳанӯзам дар худи кишвари Қирғизистон аз дасташ лат хурд, ширкат наварзид дар дидорҳое ки дастаи Сорокомпания доир кард. аммо дар дидори имрӯза номи ӯ ба феҳристи футзалбозон номнавис гардидааст. аз эҳтимол дур нест ки ба майдонан дарвозабони беҳтарини кишвар ворид гардад. Ризопур Меронӣ бозигузорӣ карда мешавад ва бубинед чӣ гуна ин ҳолат метавонист бо голи зебо анҷом ёбад агар тӯби бо сар задаи Акбар Ортуқов ба тури дарвоза ворид мегардид. Парвиз Раҳматов манзарат, албатта шумораи 10 дар Сорокомпания Акбар Ортуқов аст, шумораи 10 дар дастаи Сипар Парвиз Раҳматов мебошад. маз ҳамин футзалбоз айнол зарба зад бо сар ки зарбааш бидуни ягон натиҷа хотима ёфт. партофтам хеле ҷолиб ба ҷониби он равона карда шуд. агар ин ҳолат ба гол анҷом меёфт, голи бисёрам зебо мешуд. ҳатто ин гол хоси футзал ҳам намебуд. чунин голҳо дотан дар футболи калон ба самара рафтанда мешаванд, ҳангоме ки аз кунҷи майдон партофти ҳавоӣ карда мешавад ва баъдан футболбоз бо сар тӯбро ба тури дарвоза ворид мегардонад. Раҳмонали Шарипов партофти ба канор. маротибаи чандуме мешавад ки аз чунин партофтҳо истифода карда футзалбозони Сорокомпания ба иштибоҳам роҳ медиҳанд, ҳангоме ки дар навбати қаблиам маз ба ҳамон каноре ки айнёл Раҳмонали Шарипов ба онҷо партоф кард, мо шумо мушоҳида карда будем ки чӣ гуна тӯб аз ҳудуди майдон берун гардид ва ягоне аз футзалбозон натавонистанд ки ба он бирасанд. бозам як тайм-аути дигар аст дӯстони гиромӣ ва дар ин фурсат албатта метавонем шуморо бо натиҷаи бозии дигар ки пеш аз дидори дастаи Сорокомпания ва Сипар дар ҳамин маҷмӯъ хотима ёфт шинос бигардонем. дастаи Сино ва дастаи Карун бо ҳам дидор анҷом доданд ва дар ҳамон дидор шогирдони Комрон Шодиев, яъне дастаи Карун тавонист бо ҳисоби 7-2 бар дастаи Сино ғалаба бинамояд ва айни ҳол ин даста шумораи имтиёзҳои худро бо дастаи Саддова баробар кард. ва агар иштибоҳ накунам, дар 3 даври охир дастаи Карун танҳо ғалаба ба даст меорад. дар 2 даври аввал ин даста фақат мағлуб мегардид, яъне 2 даври аввалро бо мағлубият хотима медод ва дар 3 даври охир ғалаба ба даст меорад. оҳиста оҳиста дастаи Карунам бозии ҷолибро ба марзи тамошо гузошта истодааст. Комёб Зоҳир қоидаи бози вайро нагардидааст. дуварон ишора доранд, бози ҷараён дорад. партоф ба канор карда мешавад ба самти ҳаракати Маҳмадалӣ Намозов, аммо тӯб то ба ӯ намерасад. ба назарам Маҳмадалӣ Намозов ба ҷои Файзали Сардоров ба майдон ворид гардид, чунки айнол шумо Файзали Сардоровро дар майдон намебинем.
дар навхею ба майдон Муҳаммадалӣ Намозов таҳти шумораи 9 баромадааст ва метавонад бозии ҷолиби худро нишон бидиҳад. Бозам қоидаванукунӣ нест ба пиндошти дувар. Сорокомпания ба ҳуҷуми навбати худ мегузарад. Контрамлаи дастаи Сипар ва ду тан аз футзалбозони ин даста ба ҳам бархӯрда ин ҳолат бенатиҷа анҷом меёбад ва ҳуҷуми навбати Умед Кузиев. ҳисоби бозӣ 2-1 мегардад. Умед Кузиев чӣ гуне ки қайд кардем яке аз футзалбозони беҳтарини кишвар дар ин ҳолат тавонист ба задани гол даст ёбад. Умуман ин ҳолат ба микроэпизодҳо мубаддал гардид. Чанд иштибоҳ дар ҷои ҳар ду даста ба назар расид ва билохир ин ҳолат ба он анҷомид ки дастаи Сипар ба задани гол даст ёфт ва ҳисоби бозӣ 2-1 гардид. Умед Кузиев муаллифи голи навбати дастаи Сипар дар дидори имрӯза гашт. Алиҷон Ҳабибуллоев партофти буд ва Акбар Ортуқова мо тӯб то ба Акбар намерасад. Умед Кузиев бозам талош дорад бари ба тӯб соҳиб гардидан. Бисёр футзалбози боморат аст Умед. Бояд қайд карда шавад ки шумо Умед Кузиевро дар оғози бозӣ дар хати дифоъ дидем. Айниҳол бошад Умед Кузиев бештар ба хати ҳамла таваҷҷӯҳ дорад ва Умед Кузиев аз майдон гирифта шуд, майдонро тарк кард ва ба ҷои ӯ Ризопур Мерони айниҳол ба майдон ворид гардид. Дар хати ҳамла Ризопур бозӣ хоҳад кард ва Умед Кузиев боварӣ дорам пас аз он ки ба қавле каме истироҳат кунад бозам ба майдон ворид мегардад. ҳамчунин фаромӯш намесозем ки дар ҳайати дастаи Сипар бозам як футзалбози бисёрам бо морати дигар ҳаст. инам бошад Иқболи Воситзода аст ки дар ҷодаи партофти головар беҳтарин аст. то ба ҳамин дав то ба ҳамин бозӣ тавониста ки Иқболи Воситзода да партофти головарро ба номи хеш савт менамояд. бозам як пеналти ё худ дабл пеналти гузошта мешавад бо сабаби барзод вайрон гардидани қоидаи бозӣ. имконият зарба ва бозам гол. голи сеюми дастаи Сипар дар ин ҷо ба самар расонида мешавад. бозам комёб Зоир аст ки тавонист ҳисоби бозиро 3-1 бигардонад. бубинед пас аз он ки аввалин шуд дастаи Сорокомпания ба задани гол даст ёфт, дастаи Сипар бо 3 голи худ ҷавоб гардон, аммо 2 голи он аз дабл пеналти ба ҳадаф расиданд. талош футзалбозони Сипар тавассути канор ба ҳуҷум гузашт. футзалбози ин даста Муҳаммадалӣ Намозов аммо ба ягон чиз даст наёфт ва айниҳол бошад тӯб то ба дарвозабони дастаи Сорокомпания мерасад. каме бештар аз 4 дақиқаи дигар боқӣ мемонад то хотимаи вақти нимаи аввали дидор ва бояд футзалбозони дастаи Сорокомпания ба қавле оҳистатар бозӣ бинамоянд, чунки ҳар қоидаваронкунии онҳо дар идома маҳз ба он вазъиятҳои стандарте ки ду маротиба аз онҳо дастаи Сипар ба задани гол даст ёфтоварда мерасонад. мебинем ки Иқболи Воситзода беҳтарин ассистент дар серияи Про 2018 ба майдон ворид мегардад ки то ҳанӯз дар ҳисоби хеш да партофти головар дорад Иқбол. Ризопур Меҳронӣ партофти Бақӣ ва Комёб Зоҳир. Комёб Зоҳир ва Ризопур Меҳронӣ бисёрам бозии дастаи Сипарро хуб эҳсос мекунанд ва бисёрам хуб онро идора карда истоданд. тавассути Камнор айниҳол бо ҳуҷум гузашт Дилшод Саломов бо партофти Иқболи Воситзода, аммо баъдан Дилшод баргашта ба Иқбол партофт накард. Ризопур Меҳронӣ метавонад зарба анҷом бидиҳад. зарбаи бисёрам қавӣ дар ҷои ин футзалбоз ва Нурудулло Алиқулов дарвозабони дастаи Сорокомпания. албатта ки аз он давуд дорад ки бари чӣ мегузоранд футзалбозони дастаи Сорокомпания ки Ризопур зарбаи худро ҷониби дарвоза равон бигардонад. бисёрам зарбаи қавӣ ва нишонрас ҳам дорад.
ризопур ва бозам метавонад аз он кори бигирад. Ин навбат мушкилтар мегардад ва бозам бисёрам зарбои хавфнокро ба ҷониби дарвозаи дастаи суруғ компания айнул равон мегардонад ризопур меҳронӣ ва бояд дар сари ин чизандеша бинамоянд бозгарони дастаи суруғ компания. Файзали Сардоров ҳам дигар бора ба майдон баргаштааст. Ризопур меҳронӣ дар оитаи ду нафар қарор мегирад. Тӯбро аз омерабоянд ҳуҷуми дастаи суруғ компания. партов бақиб зарба ва гол! Равонали Шарипов буд ки ба задани гол даст меёбад ва ҳисоби бозӣ 3-2 мегардад. Бозӣ боз ҳам ҷолибтар хоҳад гашт. Ин навбат голи хеле зеборо ба самар расонид футзалбози дастаи суруғ компания. Шумораи 13 Равонали Шарипов ки аз фосилаи дур зарба зад. Нововостабон ки дарвозабони Сипар Бибудов Шура талош кард, аммо ба рафт кардани ин зарба даст наёфт. бозӣ вайрон нагардидаст бар муқобили Файзали Сардоров. Албатта ки мухлисони ҳар даста дар маҷмӯъ хеле зиёданд, чӣ мухлисони дастаи суруғ компания ва чӣ мухлисони дастаи Сипари Шарифуҷа. Иқболи Воситзода партофти ба Ризопур Меҳронӣ. Ризопур Меҳронӣ бозам ба Комёб Зоҳир. Файзали Сардоров фишори ӯ, аммо Комёб Зоҳир тавонист тӯбро ба нусхаи худ гузорад. Иқболи Воситзода хеле ҳам зебо бозӣ кард. Иқбол партофти ҷолиби ӯ, аммо ин навбат Файзали Сардоров ба нимаи майдони хеш баргашт ва тавонист садди роҳи партофти Иқболи Воситзода бигардад. имконият аст барои дастаи суруғ компания. хеле ҳам зебо бояд партов карда шавад. имконият Фирӯз Сангов ин ҳолатро натавонист ки ба гол анҷом бидиҳад. фурсати 100% голзанӣ буд барои Фирӯз ва метавонист ҳисоби дидорро баробар 3-3 бигардонад дар ҳамин ҳолат Фирӯз, аммо натавонист ба ин чиз даст ёбад. дар ҳақиқатам аллакай дарвозабонам дар мавқеи хеш қарор надошт. ӯро тавонист бо партофти худ, агар иштибоҳ накунам, Муҳаммад Шарипов паси сар гузорад ва барои Фирӯз танҳо лозим буд ки пои худро гузорад ва тӯб ба тури дарвозаи холӣ ворид бигардад. Аммо чӣ илоҷ, танҳо бахти Фирӯз дар ҳамин ҳолат баландӣ накард ки ин ҳолат ба гол анҷом ёбад ва ҳисоби дидор ҳамоно 3-2 боқӣ монд. Аммо бояд эътироф кард ки фурсати 100% голзаниро футзалбозони суруғ компания аз даст доданд ки метавонистанд ҳисоби бозиро баробар 3-3 бигардонанд. Фирӯз Сангов Комёб Зоҳир ба иштибоҳи рӯ дод ки хоси ӯ нест. албатта мо шумо мушоҳида кардем дар бозӣ ки чӣ гуна ӯ аз ҷиҳати техникӣ ҳам сайқалёфта ва мукаммал аст. албатта ки чунин иштибоҳҳо хоси ин футзалбоз нестанд. аммо чуне ки гуфтем, бозии марказӣ аст. шиддат ва шадидияти бозӣ ё худ дараҷаи бозӣ хеле ҳам баланд аст. ба ҳамин хотир чунин ҳолатҳо ҳам ба амал меоянд. имконият аст барои дастаи Сипар ва гол бубинед чӣ гуна имкониятҳои хешро хеле ҳам зебо истифода менамоянд футзалбозони дастаи Сипар. Парвиз Раҳматов дар ҳамин ҳолат тавонист гол бизанад ва ҳисоби дидорро 4-2 кард. 4-2 аст. дастаи Сипар айни ҳол ба пеш баромад ва Парвиз Раҳматов тавонист ба нафи дастаи худ ҳисоби дидорро афзун бинамояд. бозам дастаи суруғ компания албатта дар ҷаҳду талошу такопӯён аст ки ҳисоби дидорро баробар бигардонад ва баъдан албатта агар бахт баландӣ кунад ҳисоби бозиро афзун кунад. ва албатта новосабон ки айни ҳол бо таносуби 2 гол дастаи Сипар пешсаф аст. ин маънои ягон чизеро дода наметавонад, чунки дар чунин дидорҳо
чунки дар чунин дидорҳо чунин ҳолатҳо талаб ҳастанд. ман ҳамин чизро гуфтанӣ будам ки чунин ҳолатҳо рух дод. Дилшод Саломов ба дарвозаи худ 7 гол мезанад. ҳисоби бозӣ 4-3. албатта ки ман гуфтанӣ будам дар чунин дидорҳо таносуби 2 гол маъное надорад, чунки дар ҳар ҳолат гузалбозони дастаи Сорокампания метавонанд ки муваффақ бигарданд ва худи ҳамон лаҳза иштибоҳи бозигари дастаи Сипар ба назар расид Дилшод Саломов ки ба 7 гол хотима ёфт ва ҳисоби дидор 4-3 гардид. ҳанӯз ҳам дар нимаи аввал гузалбозони Сипар метавонанд ҳисоби дидорро баробар кунанд. Партов ва маҳз дарвозабон бо муҳорату воли хеш тавонистин фурсатро рафт бигардонад. қоидаи бозӣ вайро нагардидааст. зарба Акбар Ортуқов буд дӯстони азиз ки зарба задаму зарбаю бенатиҷа анҷом ёфт. яке аз футзалбозони дастаи Сипар дар замин муфтааст. бубинед бозӣ чӣ гуна зебо ва ҷолиб ҷараён дорад дӯстони азиз. ҳанӯз то хотимаи вақти нимаи аввал 20 дақиқаи дигар 20 сонияи дигар манзарат боқӣ мондааст. аз ҷой бармехезад Дилшод Саломов ва бозиро идома дода метавонад. имконияти хеле ҳам хуб дошт дастаи Сорокампания ва боз ҳам метавонад имконияти навбатӣ барои ин даста бошад. Партовти навбатӣ фурсат аст барои зарбазанӣ ва партов кардан. ин ҳам бошад Акбар Ортуқов буд ки натавонист бо партовти худ ҳам дастагони хешро дарёфт бинамояд. ҳамла ба канори дигар интиқол дода мешавад. контрҳамлаи дастаи Сипар Ризопур меронид тавассути канор. зарба бо пои чоп хеле ҳам зарбаи қавӣ. фурсат танҳо барои як зарбаи кунҷии дигар боқӣ мондаасту халос. ва бо ҳамин нимаи аввал хотима хоҳад ёфт. имконияти охирин барои дастаи Сипар дар нимаи аввал то ҳисоби дидор афзун бигардад. зарба зада шуд. имконият ва бо натиҷаи 4-3 ба нафи дастаи Сипар нимаи аввал хотима ёфт. дӯстони азиз аз назди канори худ дур наравед. албатта ки дар нимаи дуввум бозӣ бозам ҷолиб ва диданӣ сурат мегирад. бозии марказии даври шашуми серияи 2018-ро тавассути телевизиони мо бозам дар нимаи дуввум албатта ки тамошо кунед.